салому алейкум раҳматуллоҳ. Ба хоҳиши бисёри бародарон соатҳои алсалаҳа хостем як аксия кунем. бисёриҳо гуфтанд фақат 2 рӯз аксия мекунем иншоаллоҳ. ё 3000 рубла нархошон қатъи 3000 рубл плюс доставкашай. хоб соатҳои алсалаҳ фақат 2 рӯз нархошон 2500 рубл қай доставкаш через почта. где-то 3400 рубл қай доставкаш мешид. хостем як аксияшон кунем фақат 2 рӯз. соатҳои алсалаҳ 5 вақт намоза будильник мезананд. хоб қиблара нишон метаҳанд. метавонед номтонам дар болош бинависен. мошаллоҳ соатан дар об кор мекунанд. ё хай бисёриҳо медонанд ин соатҳо чӣ хелиянд. метавонед шумо муроҷиат кунед. 2500 рубл қай доставкаш через почта Россия фақат 2 рӯз. шумо ки метавонед ки муроҷиат кунед.